ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилооти навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо Манучер Маҳкамов ва Малоҳа Назаршозода. салом. ҳарчи зудтар бартараф кардани мушкилоти ҳалталаби соҳаи энергетика, хусусан комилан беҳтар намудани таъминоти нерӯи барқ ба аҳолии кишвар ва соҳаҳои иқтисоди миллӣ аз масъалаҳои мавриди таваҷҷуҳи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон дониста мешавад. Лозим ба зикри хос аст ки Тоҷикистон давоми солҳои мустақилияти давлатӣ инфрасохтори энергетикии худро қариб ба пуррагӣ навсозӣ карда, инчунин 2000 мегаватт иқтидорҳои навро ба кор андохт. бо вуҷуди ин дар низоми энергетикии кишвар силсилаи мушкилоти объективию субъективӣ мавҷуд мебошад. ҳамкорони мо ҳамин мавзӯъро аз вилояти Суғд пайгирӣ карданд. таваҷҷӯҳ кунед. раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд нақша чорабиниҳо оид ба фаҳмондадиҳии моҳияти тағйироти иловаҳои кодекси ҷиноятӣ таҳризӣ намудааст. раёсати агентӣ дар минтақаи Суғд дар шаҳру ноҳияҳои гуногун аз ҷумла Бобоҷон Ғафуров, Конибодон ва Масчоҳ тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ доир ба тағйироти қонунгузорӣ мунтазам мегузаронад. суҳбати навбатӣ дар якҷоягӣ бо кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, прокуратура ва дигар сохторҳои давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Унҷи ва ба номи Ҳайдар Усмонови ноҳии Бобоҷон Ғафуров баргузор гардид. кормандони раёсати агентӣ бо таъсиси гурӯҳҳои корӣ бо усули хона ба хона ва маҳалла ба маҳалла бо шаҳрвандон, роҳбарони корхонаву муассисаҳо вохӯрда тағйироту иловаҳои қонунгузориро мефаҳмонанд. дар натиҷаи гузарондани корҳои назоратӣ якчанд ҳолатҳои ғайриқонунӣ ҳисоб набудани истифодаи энергии барқ, кам кардани нишондиҳандаҳои аслии ҳисобкунакҳои барқӣ, рӯпӯш набудани талафоти барқ, сохтакорӣ намудани санадҳои ҳисоббаробаркунӣ, худсарона ба шабакаҳои барқ пайваст кардани трансформаторҳо, ҳамчунин бо роҳи ғайриқонунӣ гирифтани қувваи барқ аз хатҳои барқӣ ва истгоҳҳои барқӣ, таъсир расонидан ба ҳисобкунакҳои барқӣ, ғайримақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ошкор намуд. дар филиали ҷамъияти саҳомии шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Гулистон кам кардани талафоти нерӯи барқ барои таъмини пурраи муштариён мусоидат менамояд. роҳбари техникии филиал қайд намуд ки дар вилояти Суғд сохтмон ва таъмиру навсозии хатту нерӯгоҳҳои барқӣ баҳри таъмини босуботи соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва аҳолӣ бо нерӯи барқ равона гардидаанд. танҳо дар як сол дар филиали ҷамъияти саҳомии кушодии шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Гулистон 17 адад зирсгоҳи трансформатории таҷдид ва аз нав шинонда шуд, ки ҳамаш бо трансформатори нав иқтидоршон калонтар иваз карда шуданд. масалан дар шабакаҳои тақсимоти барқи ноҳии Бобоҷон Ғафуров зиёда аз 4 адад трансформатори сербор ба трансформатори иқтидоршон калонтар иваз карда шуда. трансформаторе ки иваз карда шуд ба ҷои ба маркази бор, яъне барои кам намудани талафоти барқ ба маркази бор кӯчонида шуда, зери шиддат ва зери бор гузошта шуд. дар раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд ҷиҳати ошкор ва бартараф кардани ҳолатҳои истифодаи ғайримақсаднок ва ғайриқонунии нерӯи барқ, кам кардани талафот, ҷамъоварии саривақтии маблағ тибқи нақша чорабиниҳо, тадбирҳои қатъӣ андешида корҳои назоратӣ пурзур карда мешавад. имрӯз дар доираи нақшаи чорабиниҳои амалисозии стратегияи миллӣ оид ба назорати маводи нашъовар дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2023 дар агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявии амалиёти оперативии профилактикии Кукнор 2025 доир шуд. тафсилоти бештар дар ин хусус. ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявии амалиёти оперативии профилактикии Кукнор 2025 таҳти роҳбарии директори агентии генерал-майори хизмати назорати маводи нашъовар Зафар Самад бо иштироки намояндагони вазорату идораҳои салоҳиятдори ҷумҳурӣ баргузор гардид. дар рафти ҷаласа аз ҳисоби намояндагони вазорату идораҳои сафарбаргардида барои роҳбарӣ, назорат ва ҳамоҳангсозии фаъолият, ситоди ҷумҳуриявии амалиёти Кукнор 2025 дар назди агентии назорати маводи
нашъаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шуда нақшаи чорабиниҳои асосии оид ба ташкил ва баргузор намудани он тасдиқ карда шуд. нақшаи чорабиниҳои зикргардида ташкил кардани ситодҳои кории амалиёти кӯкнор 2025-ро дар назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоятҳои мухтори кӯҳистони Бадахшон, Суғд, Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ таҳти роҳбарии муовинони раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо пешбинӣ менамояд. мутобиқи нақшаи чорабиниҳои амалиёти кӯкнор ҷиҳати бастани роҳҳои интиқоли ғайриқонунии маводи нашъаовар дар дохили ҷумҳурӣ ва қочоқи он тавассути сарҳади давлатӣ ошкор ва пешгирии ҳодисаҳои интиқоли ғайриқонунӣ ва интиқоли маводи нашъаовар дар роҳҳои автомобилгард, дидбонгоҳҳои муваққатӣ ва сайёр гузошта шуда дар фурудгоҳҳо ва истгоҳҳои роҳи оҳан гурӯҳҳои муштараки оперативии ҷустуҷӯӣ таъсис ёфта фаъолияти кормандон пурзур карда мешаванд. инчунин дар марказҳои дилхушии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ амалиётҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва профилактикӣ гузаронида мешавад. зимни баргузории амалиёт гузарондани корҳои таблиғотию ташвиқотӣ дар маҳалҳо оид ба ҷавобгарии ҳуқуқӣ барои муомилоти ғайриқонунии маводи нашъаовар, кишти ғайриқонунии расаниҳои дорои маводи нашъаовар ва оқибатҳои зараровари суистеъмоли воситаҳои нашъадор ва моддаҳои психотропӣ, инчунин дар байни табақаҳои мухталифи аҳолӣ баргузор намудани чорабиниҳои маҷмӯии пешгирикунанда ба нақша гирифта шудаанд. бояд зикр намуд ки амалиёти кӯкнор 2025 дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 июн то 30 ноябри соли ҷорӣ роҳандозӣ мегардад. ҷиҳати риояи қоидаҳои зидди сӯхтор ва беталаф ҷамъоварӣ кардани ҳосили ғалладонагиҳову хӯроки дурушти чорво дар ноҳияи Данғара бо ширкати мутахассисони Сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш доир шуд. ҳамкасбони мо мавзӯъро идома медиҳанд. бо мақсади дар амал татбиқ намудани паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили зироатҳои ғалладонагӣ ва хӯроки дурушти чорво, мутахассисони Сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷузъу томҳои он пеш аз оғози мавсим тадбирҳои зарурии зидди сӯхториро роҳандозӣ менамоянд. дар доираи чунин чорабиниҳо дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон семинар-машварати амалиёти зидди сӯхтор 2025 оид ба таҳкими вазъи бехатарӣ аз сӯхтор дар мавсими ҷамъоварии зироатҳои ғалладонагӣ ва хӯроки дурушти чорво гузаронида шуд. дар семинар-машварат намояндагони Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, Сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ ва сардорони ҷузъу томҳои он ва дигар вазорату идораҳои дахлдор иштирок намуданд. мо дар рафти баргузории чорабинии мазкур ба ҳар як корманди хадамоти давлатии оташнишонӣ ва кишоварзоне ки дар семинар-машварати имрӯза иштирок менамоянд, пеш аз ҳама тадбирҳои пешгирии ҳолатҳои сар задани сӯхторро меомӯзонем ва амалҳое ки дар рафти сар задани ҳолатҳои сӯхтор ба вуқӯъ меоянд бояд ки чораандешӣ намоянд ва омӯзиш баргузор карда мешавад. инчунин техника таҷҳизотҳое ки дар хадамоти давлатии оташнишонӣ имрӯзҳо мавриди истифода қарор доранд дар намоиш гузошта шудааст ва ба ҳар як иштирокчии семинар-машварат тартиби истифодабарӣ ва хислатномаи ҳар як нақлиёти оташнишонӣ фаҳмонда дода мешавад. зимни баргузории семинар-машварат иброз гардид ки ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолии мамлакат ба он яке аз ҳадафҳои стратегии миллии давлат ба ҳисоб рафта, дар баробари сохторҳои марбутаи давлатӣ он аз ҳар як аъзои ҷомеа масъулиятшиносӣ ва саҳмгузориро тақозо менамояд. дар ноҳияи Фарход зиёда аз 10 000 гектар ғалладонагиҳо ки шуданд ки имрӯзҳо ҷамъоварии ғалладонагиҳо оғоз гарда шудааст. ситоди ноҳиявӣ оид ба сӯхтор дар ноҳия гузаронида шуд ки ҳамарӯза бо кормандони оташнишонии ноҳия ба хоҷагиҳои деҳқонӣ барои ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо барои пешгирӣ аз сӯхтор фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. мо кормандони бозрасии назорати давлатӣ техника кишоварзӣ ки 253 адад комбайнҳои ғалладаро дар минтақаи Кӯлоб вуҷуд доранд, ҳамаи онҳо сари вақт аз муоинаи техникӣ гузаронида шудааст. ба механизаторон ки комбайнҳои ғалладавиро дастурамалҳои оиди зидди сӯхтор сари вақт дода шуда ва онҳо корҳои фаҳмондадӣ гузаронида шудагим. бештаре ки
дар ҷойҳои ғалладарао ки ҳастанд, аз он ҷумла дар ноҳияи Данғара ба комбайнҳо ва механизаторон иҷозатномаи дарави ғаллат дар соли 2025 дастрас шудааст. дар ин замина ҷиҳати дар сатҳи баланд ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили зироатҳои ғалладонагӣ ва хӯроки дурушти чорво аз ҷониби мутахассисони хадамоти давлатии оташнишонӣ ба иштирокчиёни чорабинӣ, намоиши техникаву таҷҳизоти оташнишонӣ ва тартиби самаранок хомӯш намудани ҳодисаҳои сӯхтор дар ғаллазорҳо намоиш дода шуд. бо ин мақсад аз ҷониби кормандони сароюсад саривақт ва безарари иловагӣ хомӯш намудани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар майдонҳои ғаллазор машқи тактикии оташнишонӣ баргузор карда шуд. маврид ба зикр аст ки баргузор намудани чунин чорабиниҳо муҳиму саривақтии зидди сӯхторӣ аз ҳар ҷиҳат барои таъмини ҳалли масъалаҳои пешрафти устувори иқтисодӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолии мамлакат ба ғизои хушсифат ниҳоят зарур мебошанд. ҳамасола қабл аз оғози мавсими обозӣ масъулони шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Турсунзода тадбирҳои пешгирикунандаро роҳандозӣ мекунанд. ин чорабиниҳо бо мақсади баланд бардоштани сатҳи огоҳии шаҳрвандон ва ҷилавгирӣ аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ амалӣ гардида ҳамоҳанг бо сохторҳои дахлдори шаҳрӣ татбиқ карда мешаванд. гузориш дар ин хусус. дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ҷаласаи навбатии ситоди корӣ оид ба пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ баргузор гардид. дар ҷаласа масъулони соҳа, намояндагони ниҳодҳои дахлдор, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, сохторҳои қудратӣ ва фаъолони ҷомеа иштирок намуданд. таъкид гардид ки ҳамасола қабл аз оғози мавсими обозӣ зарур аст корҳои фаҳмондадиҳӣ ва пешгирикунанда миёни аҳолӣ ба хусус наврасону ҷавонон ҷоноб карда шаванд. гуфта шуд ки аз аввали соли 2025 то имрӯз дар ҳудуди шаҳри Турсунзода ягон ҳодисаи ғарқшавӣ ба қайд гирифта нашудааст. бо вуҷуди набудани ҳодисаҳои нохуш эҳтиёт зарур буда, зарурати таҳкими тадбирҳои пешгирикунанда бо иштироки фаъолонаи сохторҳои масъул махсусан таъкид гардид. ҳамчунин бо мақсади пешгирии эҳтимоли рух додани ҳолатҳои нохуш аъзои ситоди корӣ муваззаф гардиданд ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор корҳои таблиғотию фаҳмондадиҳиро дар байни аҳолӣ тақвият бахшанд. маҳз бо назардошти зарурати таъмини амнияти шаҳрвандон дар мавсими обозӣ шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Турсунзода нақша гирифтааст ки дар рӯзҳои наздик корҳои фаҳмондадиҳиву таблиғотиро дар соҳили каналҳо, дарёҳо ва истироҳатгоҳҳои тобистона тақвият бахшад. кишоварзони ноҳияи шаҳри Туз ба ҷамъоварии ҳосили маҳсулоти барвақтии пиёз оғоз карданд. хоҷагидорон дар баробари таъмини бозори маҳаллӣ ҳамзамон дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон содироти пиёзро ба дохил ва хориҷи мамлакат бароҳ монда талош менамоянд ҳосили пиёзро саривақт ҷамъоварӣ намоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо аз ин ноҳия. хоҷагидорону деҳқонони ноҳияи шаҳри Туз рӯз то шом заҳмат мекашанд то маҳсули дасти худро ҷамъоварию ба бозор бароранд, чун мавсими ҷамъоварию ғунучини ҳосил аллакай оғоз гаштааст. طبق اطلاع مسئولین صاحبکاران همساله در این ایام به سر زمین مرد دهقان آمده دسترنج ایشان را برای صادرات و تامین نمودن بازارهای محلی خریداری می‌نمایند. خواجگی دهقانی جورابک که در سمت پیازکاری تجربه بوی دارد 6 هکتار را در بر میگیرد. امروزها اهل خواجگی دهقانی مذکور در جمع‌آوری پیاز و صادرات آن مشغول گشته حاصل جمع‌آوری گشته را برای به فروش گذاشتن آماده می‌سازند. ما امروز از شهر دوشنبه با ناحیه شهر توز آمدیم. چون که می‌بینید ما در یک خواجگی‌های دهقانی قرار داریم در ناحیه شهر توز. در اینجا پیاز کش کردن، جمع‌آوری کردن. ما از دهقان با نرخ دسترس خریداری میکنیم. هر سال موسمی جمع‌آوری میشود. ما هر سال با ناحیه شهر توز آمده جمع‌آوری میکنیم. با دهقانا همکاری میکنیم، خریداری میکنیم. با شهر دوشنبه با بازارها تامین میکنیم.
бо истифода аз иқлими мусоиди минтақа ҳамин гуна таҷрибаи пешқадамро ҳамасола сокинони ноҳияи шаҳри Туз ба роҳ монда, аввалан дар фаровонии бозори истеъмолии мамлакат ва баъдан дар тақвияти иқтидори содиротӣ ва дар маҷмӯъ бо ба даст овардани фоидаи соф сатҳу сифати рӯзгорашонро беҳ месозанд. хоҷагии деҳқонӣ Фаридуни Рашид хоҷагии дигари ноҳия аст, ки дар ихтиёри худ 8 гектар замин дошта, ҳамасола дар наздик ба 2 гектари он пиёз, 1 гектар макаи дон ва боқимонда заминҳои хоҷагӣ пахтаю дигар намуди зироат кишт менамояд. дар майдони 450 гектар кишти пиёзи барвақтӣ кишт намуда будем, ки айни ҳол ба ҷамъоварии он шурӯъ намудем, ки зиёда ай 375 тонна содирот намудем ба бозорҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар моҳи марти соли ҷорӣ ба зиёда ай 500 гектар кишти хоб полезӣ доштем, ки айни ҳол мо дар ин хоҷагӣ ҳандала курдем, ки дар майдони 55 сотӣ, ки ҳандала баъд аз 15 рӯз тайёр мешавад, ки ба бозорҳои кишвар содирот менамоем. хоҷагии деҳқонӣ Эшонқулбобо 2014 3 гектарро дар бар гирифта, дар беш аз 1 гектар беда 70 сотиқ пахта ва дар 90 сотиқи дигар кишти полезӣ аз қабили помидору бодиринг ва тарбузу харбуза гузаронидаанд. хоҷагидорон умед бар он доранд, ки аз кишти имсола ҳосили хуб ба даст меоранд. дар ин самт сокинони меҳнатқарини ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон таҷриба ва дастовардҳои баланди меҳнативу истеҳсолиро доро буда, пайи амалӣ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар самти истифодаи самараноку оқилонаи ҳар қитъа замини корам ва рӯёндани якчанд ҳосил аз як замин талош менамоянд. саноати кунунӣ бо сурати мамлакат ки ҳадафи чоруми стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад, имконият фароҳам овардааст, ки дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ теъдоди коргоҳу корхонаҳо афзоиш ёбад. яке аз чунин коргоҳҳои навтаъсис, ки маҳз дар доираи барномаҳои саноати кунунии мамлакат ташкил шудааст, коргоҳи истеҳсоли шириниҳо аз меваи тут мебошад. ин корхона маҳсулоти худро ба хориҷи кишвар низ содирот менамояд. Хосият Худоёрбекзода мавзӯъро идома медиҳад. 65 намуди меваи тут дар олами набототи ҷаҳон нашъунамо дорад. Аз он 32 намуди дарахти тут дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон парвариш ёфта мева медиҳад. Тут бештар дар ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ, Рӯшон, қисмате аз ноҳияи Шуғнон нумӯ меёбад. Дар байни мардуми Кӯҳистон ин мева маҳбубият дорад ва онро барои паст кардани фишорбаландии хун ва табобати гурдаҳо низ истифода мебаранд. солҳои охир барои коркарди меваи тут ва аз он истеҳсол намудани ҳар гуна шириниҳо коргоҳҳои начандон калон низ ташкил гардиданд. соҳибкорон аз аҳолии меваи хуштамъиро харидорӣ намуда бо усули махсус хушк карда, бо иловаҳои дигар маҳсулоти содиротиро истеҳсол менамоянд. чунин коргоҳи начандон калонро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Насим дар ҳудуди парки технологии шаҳри Хорух ташкил намуд. коргоҳ бо харҷи 12 миллион сомонӣ бунёд ёфта, дуюмин чунин коргоҳи коркарди меваи тут дар вилоят маҳсуб меёбад. коргоҳи коркарди меваи тути ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Насим, ки айни замон дар шаҳри Хорух фаъолияти босамар дорад, аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардида, маҳсулоти коркарди меваи тути ин коргоҳ бозоргир мебошад. айни замон ҳамаи ин шириниҳое ки омода гардиданд барои давлати ҳамсояи Ӯзбекистон содирот карда мешаванд. аз оғози мавсим 10 тонна чунин маҳсулоти хуштамъи, ширин ва ҷиҳати экологӣ тоза барои минтақаҳои гуногуни мамлакат дастрас карда шудааст. ин шириниҳо аз ҷиҳати экологии тоза буда бидуни қанд ва дигар иловагиҳои кимиёӣ омода карда мешавад. маҳсулот он бештар аз тути хушк бо иловаи дигар намуди меваю сабзавоти хушккардашуда коркард карда мешавад. аз рӯи иттилои мутахассисон иқтидори солонаи корхона зиёда аз 30 тонна мебошад. бо назардошти хусусияти табобатии ин мева дар омехтагӣ бо дигар шириниҳову хушкаи гиёҳҳо истеъмолкунандагон онро зиёд харидорӣ доранд. меваи коркардшудаи тут дар пухтупази кулчақандҳо, афшураҳо, нӯшокиҳои гуногун истифода бурда мешавад.
санъаткунонии мамлакат ки ҳадафи чоруми калидии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад имрӯзҳо имконият фароҳам овардааст ки дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон низ теъдоди коргоҳу корхонаҳо рӯ ба афзоиш ниҳад ва ташкили коргоҳи коркарди меваи тут низ аз шумори чунин коргоҳҳои навӣ истеҳсолӣ мебошад. бахшида ба эълон гардидани солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисодӣ рақамӣ ва инноватсия дар донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода маркази иттилоот, инноватсия ва рақамикунонӣ ифтитоҳ гардид. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбати барнома. ҳадафи асосии ташкили маркази иттилоот, инноватсия ва рақамикунонӣ мусоидат ба рушди марказҳои коркарди маълумот, омӯзиш ва истифодаи васеъи зеҳни сунъӣ ба кор бурдани имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар низоми таҳсилот ва инкишоф додани инфрасохтори рақамӣ арзёбӣ шуд. Маркази мазкур ба омӯзгорону донишҷӯён имконият медиҳад ки дар раванди дарсҳо ба муҳити ташаккули забони омӯхташаванда ворид шуда, бо фарҳангу тамаддун ва заминаҳои рушди забонҳои хориҷӣ шиносоӣ пайдо кунанд. Дар заминаи имкониятҳои марказ ки бо хати интернети баландсуръат пайваст мебошад, омӯзгорон аз донишгоҳҳои хориҷие ки бо донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода шартномаи ҳамкорӣ доранд, имкон доранд тариқи онлайн ба донишҷӯён ва шунавандагони курсҳои забономӯзӣ дарс гузаранд. ҳадафи ин марказ мусоидат ба рушди коркарди маълумот, омӯзиш ва истифодаи васеъи зеҳни сунъӣ бо ба кор бурдани имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар низоми таҳсилот ва инкишоф додани инфрасохтори рақамӣ мебошад. Маркази иттилоот, инноватсия ва рақамикунонӣ ба рақамикунонии низоми таҳсилот мусоидат намуда, дар он раванди таҳсил тавассути барномаҳои нави инноватсионӣ аз ҷумла барномаи автоматикунонии раванди таълим алфа ва дигар барномаҳо натиҷагирӣ карда мешаванд. маркази иттилоот, инноватсия ва рақамикунонӣ ҳамзамон ба рақамикунонии низоми таҳсилот мусоидат намуда, дар он раванди таҳсил тавассути барномаҳои автоматикунонидашудаи раванди таълим Alpha Express, Net Admin ва Modul натиҷагирӣ карда мешаванд. Дар ин замина фаъолияти омӯзгорон ва донишҷӯён пурра тариқи электронӣ баҳогузорӣ шуда, шаффофият дар раванди супоридани санҷишу имтиҳонҳо ва пешниҳоди маълумот оид ба фаъолияти онҳо таъмин карда мешавад. ҳамзамон истифодаи барномаҳои автоматикунонидашуда ба сарфаи вақт, кам кардани хароҷот ва аз байн бурдани омилҳои субъективӣ мусоидат мекунад. дар заминаи таҳкими ҳамкориҳои мутақобилан судманди фарҳангӣ аз 19 то 22 май дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Озарбойҷон доир мегардад. нимаи дуюми имрӯз ҳайати расмӣ ва ҳунармандони ин кишвари дӯст ба Тоҷикистон ташриф оварданд. истиқболи меҳмонон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе сурат гирифт. ҳайати зиёда аз 100 нафараи ҳунармандони ҷумҳурии Озарбойҷон барои иштирок ва ҳунарнамоӣ дар барномаи рӯзҳои фарҳангии Озарбойҷон дар ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии вазири фарҳанги ин кишвар ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмонони кишвари ба мо дӯсту бародарро роҳбарияти вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони масъул пешвоз гирифтанд. рӯзҳои фарҳанги Озарбойҷон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи таҳкими густариши робитаҳои фарҳангӣ бо мақсади рушди ҳамкории фарҳангии ду кишвар ва шинос намудани мардуми тоҷик бо санъат ва фарҳанги халқи Озарбойҷон гузаронида мешавад. қобил ба зикр аст ки маросими ифтитоҳи рӯзҳои фарҳанги Озарбойҷон дар Тоҷикистон 20 май дар театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бо роҳандозии барномаи консертии устодони санъати Озарбойҷон баргузор мегардад. дар доираи барномаи ин тадбири фарҳангӣ ҳамчунин дар осорхонаи миллии Тоҷикистон намоишгоҳи мероси миллӣ дурдонаҳои имрӯзи санъати Озарбойҷон манзур гардонида шуда, ҳамзамон чандин чорабиниҳои дигари фарҳангӣ дар назар дошта шудааст. рӯзҳои фарҳанги Озарбойҷон дар Тоҷикистон то 22 май идома меёбанд.
با مقصد تحکیم مقام زبان و فرهنگ فارسی، حفظ میراث ادبی و تجلیل روز جوانان تاجیکستان، سفارت جمهوری تاجیکستان در جمهوری ترکیه در همکاری با سفارت جمهوری اسلامی ایران در بینای نمایندگی تاجیکستان چاره‌بینی علمی فرهنگی تحت عنوان فردوسی و میراث زبان فارسی برگزار گردید. این چاره‌بینی به بزرگداشت عبدالقاسم فردوسی و شاهاصر بی‌زوالی او شاهنامه بخشیده شد. در چاره‌بینی رهبران نمایندگی‌های دیپلماتی هر دو کشور، نمایندگان کورپوس دیپلماتی، ادیبان، استادان، شهروندان، دانشجویان، شنوندگان وزارت‌های مدافعه و کارهای داخلی تاجیکستان، اینچنین نمایندگان وسایط اخباری عامه اشتراک داشتند. سراول رهبر نمایندگی جمهوری تاجیکستان حاضرین را خیر مقدم گفته اوید به اهمیت و جایگاه ابوالقاسم فردوسی و نقش شاهنامه او در رشد زبان و تمدن مردم تاجیک سخنرانی نمود. تاکید شد که شاهنامه نه تنها یادگاری بزرگ ادبیات فارسی بلکه بخشی از خودشناسی ملی و فرهنگ تاریخی مردم تاجیک می باشد. نسخه های دستنویس این اثر گرانبها در خزینه های علمی کشور حفظ می گردند و محققان و ادیبان تا امروز آن را می آموزند و به نسل های آینده میراث می گذارند. ضمن سخنرانی خود رهبر نمایندگی از گفته های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان اقتباس آورده قید نمود. حکیم ابوالقاسم فردوسی به صفت یک انسان پاک نژاد و پاک گوهر و شخصیت نابغه و داستانسرای به همتا، سلطان شعر و ادب فارسی گویان جهان، واقعا فلسفه و ادب ما را نیروی تازه بخشیده، شعر را بهر در دوا و یاور و مددگار و جهان بخش مردم گردانید. سپس سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری اسلامی ایران در جمهوری ترکیه محمد حسن حبیب‌الله‌زاده سخنرانی نموده درباره اهمیت و ارزش معنوی شاهنامه در ایران و بیرون از آن معلومات داد. چاره‌بینی با تقدیم سپاسنامه‌ها، تحفه‌های خاطره‌ای و محاوره صمیمی سفیران جنبست گردید. مورد ذکر است که پس از انجام همایش فرهنگی، رهبریت سفارت با شهروندان و دانشجویان برون مرزی دایر به ترغیب زبان، فرهنگ، تمدن و عنعنه‌های ملی کشور، اینچنین اهمیت علم آموزی در زمان معاصر و خطرهای پیوسته به گروه‌های افراطی و تروریستی صحبت انجام داد. همه سال سنه 8 مای در سراسر جهان روز بین المللی آثارخانه‌ها تجلیل می‌گردد. به این مناسبت در حدود ممنونگاه تاریخی و فرهنگی حصار با تشبث اگنتی حفظ میراث تاریخی و فرهنگی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان چاره‌بینی برگزار شد. به استقبال روز بین المللی آثارخانه‌ها که همه ساله 18 مای تجلیل می‌گردد، با تشبث اگنتی حفظ میراث تاریخی و فرهنگی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ممنونگاه تاریخی و فرهنگی شهر حصار چاره‌بینی تنتنوی برگزار گردید. در این چاره‌بینی نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر حصار، رهبریت اگنتی حفظ میراث تاریخی و فرهنگی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، اینچنین کارمندان ساحه فرهنگ، آموزگاران و خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر اشتراک نمودند. در آغاز چاره‌بینی مهمانان از تاریخ و تمدن غنی ملت تاجیک بازدید نموده با یادگاری‌های نادر تاریخی و فرهنگی منطقه حصار از نزدیک آشنا گردیدند. ذکر گردید که محض در دوران صاحب استقلالی کشور روند رشد آثارخانه‌سازی مرحله تازه کسب نموده به طور چشمگیر رشد یافت. محض با تشبث و دستگیری به واسطه پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در سالهای صاحب استقلالی در سراسر مملکت ده‌ها آثارخانه‌های ملی و تاریخی بنیاد و مورد نوسازی قرار گرفتند. عین زمان ساکنان کشور از آنها به طور فراگیر استفاده می‌برند. گفته شد در چاره‌بینی مقصد اساسی چاره‌بینی مذکور پیش از همه حفظ ارزش‌های ملی، حفظ ارزش‌های تاریخی ملت تاجیک. ما همگان می‌دونیم که ملت تاجیک یک از ملت‌های کهن‌ترین در تاریخ بشریت است میباشد و این چنین به خاطر گرامی داشتی حفظ یادگاری‌هایی که در آثارخانه‌ها موجود هستند، امروز تصمیم اگنتی امین است که یعنی چاره‌بینی را در سطح بلند برگزار نماید. تماشابینان هنگام بازدید از ممنونگاه تاریخی فرهنگی حصار پیش از همه یعنی از آن برداشت میکنند که به تاریخ 3000 ساله حصار باستانی آشنایی پیدا میکنند و این چنین به هنرهای دستی
که بواسطه مردم وادی حصار دارند از نزدیک آشنایی پیدا میکنند و این چنین با دستاویزهایی که از جانب کارمندان اگنتی حفظ میراث تاریخی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان دارند یعنی برخوردار میکردند. در ادامه چورابینی تنتنوی یک قطار خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و نمایندگان فعال و شایسته ساحه فرهنگ با تحفه‌های ارزشمند و سپاسنامه‌های اگنتی حفظ میراث تاریخی و فرهنگی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانیده شدند. برنامه فرهنگی آماده نموده هنرمندان شعبه فرهنگ شهر حصار همچون ادامه مراسم تنتنوی برگزار گردیده به چورابینی شکوه و مضمون علاوگی بخشید. به خاطر روز بین المللی آثارخانه‌ها در آثارخانه تاریخی کشورشناسی ولایت مختار کوهستان بدخشان نیز همایشی با شکوه دایر گردید. ذکر شد که آثارخانه تاریخی کشورشناسی یگانه مرکز فرهنگی ولایت میباشد که تاریخ و اتنوگرافیا، آرکئولوژیا و مدنیت و عرف و عادت تاجیکان کوهستان را به سیاحان داخلی و خارجی معرفی می‌سازد. چورابینی خاطرمون و دیدن باب در آثارخانه تاریخی کشورشناسی ولایت مختار کوهستان بدخشان دایر گردید. این چورابینی در تفهمی روز جهانی آثارخانه‌ها و فعالیت 80 ساله آثارخانه تاریخی کشورشناسی ولایت برگزار شد. در چورابینی معاون رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان، تاریخ‌نگاران، عالمان و ادیبان و دوستداران آثارخانه اشتراک داشتند. برنامه فرهنگی منظور مهمانان گردانیده شده، سپس گوشه‌های آثارخانه، نگاره‌های نادر منظور مهمانان گردانیده شد. قید گردید که آثارخانه در زبان بی‌زبانی خود معرفگر هستی گذشته و امروزه بدخشان محسوب می‌یابد و نقش هر یک آثارخانه در معرفی تاریخ مردم محل کلیدی میباشد. ملت اون وقت همچون ملت شناخته میشوند اگر او تاریخ خود را داشته باشند، اگر او فرهنگ خود را داشته باشند، اگر او صنعت خود را داشته باشند. سال تا سال مقام آثارخانه ها در جهان یعنی بلند رفته ایستاده است، به همین خاطر که امروز در دنیا جهانگردی یا خود سیاحی به اوج اعلا رسیده است. امروزها درها به همه جا باز است و طوری میبینیم همه ساله میمانان زیاد خارجی از تاجیکستان دیدن میکنند. آثارخانه تاریخی کشورشناسی ولایت مختار کوهستان بدخشان یگانه مرکز فرهنگی ولایت می باشد که تاریخ و اتنوگرافیا، آرکئولوژیا و مدنیت و عرف و عادت تاجیکان کوهستان را به سیاحان داخلی و خارجی معرفی می سازد. آثارخانه در اساس قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان درباره فعالیت آثارخانه ها کار خود را پیش برده، به همین ذیل در عملی نمودن سیاست فرهنگی حکومت مملکت در منطقه سهم ارزشمند دارد. آثارخانه شعبه آرکئولوژیا و اتنوگرافیا، شعبه طبیعت، دوران شوروی، دوران استقلالیت و شعبه مصوره ها عبارت می باشد. باید گفت که آثارخانه تاریخی کشورشناسی به یک مرکز متدی برای دیگر آثارخانه های ولایت تبدیل یافته، در بعضی آن برای بازآموزی کارمندان ساحه پیوسته کورس های بازآموزی و آموزشی و تجربوی دایر کرده می شوند. امروز در بدخشان 10 آثارخانه فعالیت دارند. از همین 10 آثارخانه 2 تا آثارخانه تاریخی کشورشناسی هستند، یکی در شهر خورو و دیگری در ناحیه مرغاب یا خود اگر گوییم که در سرگه تاجیکستان شرقی ما قرار دارد خطا نمیکنیم. به زمین 8 خانه آثارخانه یعنی فعالیت دارد که از آنها 3 تاشون در ناحیه اشکاشم است، 3 تای دیگر در ناحیه شغنان و 1 تای دیگر در ناحیه روشن و آثارخانه استاد شیرین بنیاد در ناحیه روشخله هستند. جمع اگر گیریم در بدخشان در فهرست عمومی فوند آثارخانه های ولایت بیش از 14,000 اکسپونات به خود نگاره یعنی به معرض تماشا گذاشته شده است. باید گفت که بعضی مودی تکنیکی آثارخانه نیز بهبودی یافت و آثارخانه به شبکه اینترنتی پیوست کرده شد. اینچنین تمام شعبه ها با کامراهای مشاهدوی و اسباب های عکسبرداری تامین کرده شدند. آثارخانه تاریخی کشورشناسی ولایت پیوسته در آزمون جمهوری آثارخانه ها تحت عنوان آینه تاریخ اشتراک می نماید و جایهای ارزنده را صاحب می گردد.
осорхонаи таърихии кишваршиносии вилоят ба ҷои тамошобоби сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ табдил ёфтааст. ҳамзамон дар ин рӯз парда аз лавҳаи хотиравии таърихнигор хушқадам қирғизбеков ки нахустин сарвари ин осорхона буд бардошта шуда бобати ҳаёт, фаъолияти ӯ ва заҳматҳояш дар ташкил ва ривоҷи осорхона маълумоти муфассал пешниҳод гардид. ҳунармандони муассисаи давлатии театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абдулқосим Лоҳудӣ дар навоҳии минтақаи Рашт сафари ҳунарӣ анҷом доданд. Давоми чанд рӯз ин ҳайат намоишномаҳои баландмазмунро манзури тамошобинон сохтанд. гузориш аз ноҳияи Тоҷикобод. ҳунармандони театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абдулқосим Лоҳудӣ намоишномаи баъди мурдан хоҳ биоӣ хоҳ наёро пешкаши сокинони ноҳияи Тоҷикобод гардониданд. намоишнома ба оила ва оиладорӣ бахшида шуда дар он мушкилоти имрӯзаи хонаводаҳо, масоили доғи рӯз дар бобати расму оинҳои мардуми маҳаллӣ тавассути сужаи пешниҳодшуда баррасӣ мегардад. мавзӯе ки дар намоишнома мавриди тамошои тамошобинон гардонда шуда буд, ин бисёр ҷиҳатҳои тарбиявӣ дошт. аз ҷумла тарбия дар оила, ҳурмати падару модар, инчунин дар бораи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ роли калонеро мебозид. акн хоҳишу илтимоси мо тамошобинон ҳамин аст ки ҳамин хел вохӯриҳо, ҳамин хел намоишҳо аз тарафи ҳунармандони касбии ҷумҳурӣ дар ноҳияҳои дурдаст ташкил карда шавад, зеро ки ин намоишномаҳо, ин сафарҳои ҳунарии ҳунармандон дар тарбияи фарҳангиву маънавии шаҳрвандон роли калонеро мебозанд. ҳунармандони театр намоишномаи баъди мурдан хоҳ биоӣ хоҳ наёро аз рӯи асари Холиқ хурсанду дар сатҳи баланд пешкаши сокинони ноҳия намуданд. намоишнома ба сокинони минтақаи Кӯҳистон таассуроти амиқ гузошт, зеро дар он баланд бардоштани маърифати оила ва оиладорӣ ки аз мавзӯъҳои доғи рӯз ба шумор меравад мусоидат менамояд.